салом ҳамватанони азиз. аз он хотир ки сари ҳар як 4 нафар як нафар дар мамлакати мо аз бемории фишорбаландӣ азият мекашад, тасмим гирифтем ки дар барномаи навбатии шифобахш ҳамин мавзӯъро матраҳ кунем. барои баррасии паҳлӯҳои гуногуни ин мавзӯъ мо ба студиямон даъват намудем доктори равоншинос Маҳмуд Кабирӣ ва ҳамчунин мутахассисон аз маркази саломатии шаҳрии рақами 9 Саидинова Мунаввара, доктори узвҳои дохила, Сабзали Муродов, муовини директори маркази саломатии шаҳрӣ, Саёҳат Мамаҷонова, мудири шуъбаи тибби оилавӣ. имрӯз дар Тоҷикистон сари ҳар як 4 нафар як нафар аз ин беморӣ азият мекашад. ва сабаби асосии пайдо шудани ин беморӣ дар чи аст? бемории фишорбаландии шароёнӣ ин дарде ҳаст ки дар асосаш сабабаш гуногун. бисёртаре ин аз пурхӯрӣ, камҳаракатӣ ва баландшавии холестерин, хуни равған, оддӣ гуфтаги вақтамова, аз пушт ҳамин сабабҳо асосӣ дар пайдошавии бемории фишорбаландии шароёнӣ мешавад. камҳаракат, яъне ба кори ҷисмонӣ камтар машғул шудан. яъне имрӯзҳо ки технология хеле зиёд пешрафта аст, дар як ҷо нишаста ҳамаи корҳоро анҷом медиҳанд. бемории фишорбаландӣ ин беморие мебошад ки ба баландшавии фишори шароёнӣ хун алоқаманд мебошад. ин беморӣ дар тоҷикистони мо аз 4 нафар як нафар гирифтори ҳамин беморӣ ҳаст. дар ҷавонон дар ҳозира вақт бисёртар мо мушоҳида мекунем. ин бисёртар дар занони ҳомила ки сабабашро барвақт ба шавҳар метиҳанд. духтаронро дар хеле ҷавон дар синни 16-17 солагӣ ба шавҳар метиҳанд. яъне организми ӯ омода нест барои шавҳар кардан. организмашон тайёр нестанд. баъд духтарони ёше ки манамин ҷавононе ки ба шавҳар мебароянд ва ё бемориҳои гурда, илтиҳоби гурда доранд, муолиҷа то охира намекунанд, аҳамият наметиҳанд. баъд вақте ки ҳомиладор мешаванд, ин яке аз сабабҳои пайдоиши бемории фишорбаландӣ ба оварда мерасонанд ки дар занҳои ҳомила бисёр хатари ба гурӯҳи хатар дохил мешаванд занҳои ҳомила? ба гурӯҳи хатар дохил мешаванд. хуб, шумо ки мудири шуъбаи тибби оилавӣ ҳастед, тибби оилавӣ вазифадор аст ки назорат барад ки дар ҳамун ҷое ки ба вай вобаста шудааст таҳти назорат бошад касоне ки фишорашон баланд мешавад. кадом корҳоро анҷом медиҳанд? ман ки мудири тибби оилавӣ ҳастам, мо хатман занҳои ҳомиладоре ки аз гурӯҳи хатар аллакай мо медонем бо роҳи санҷиши пешоб, ултрасодии гурдае ки мо аллакай медонем ки дар ҳамин зани ҳомиладор паҳншавии бемории фишорбаландӣ вуҷуд дорад, мо хатман таҳти назорат мегирем. ба ғарз аз ин мо аз синни 35 сола болоро хатман зери назорат мегирем. хатман онҳоро аз таҳлили қанд мегузаронем, барои он ки касе ки гирифтори бемории қанд ҳастанд бисёртар дучор мешаванд ба фишорбаландӣ. барои ҳамин мо ҳар як беморе ки ба мо муроҷиат мекунанд, хатман мо аз аввал аз 35 сола боло бошад ба таҳлили қанд мегузаронем. агар фарбеҳ бошад мо маслиҳат метиҳем ки бояд вазнашонро кам кунанд, яъне зиёд ҳаракат кунанд, кори ҷисмонӣ бисёртар, аз хӯрокҳои равғанию дигар даст кашанд, бисёртар меваҳои тару тоза истифода баранд. агар сигор каш бошад ё нос, мо маслиҳат метиҳем ки бояд накашанд, барои он ки дар таркиби сигор моддае вуҷуд дорад ки никотин ин ҳамон рагҳои хунгарда таъсири манфӣ мерасонад. омилҳои равонӣ чӣ? кадом ҳолатҳо боис мегардад ки кас ба ин беморӣ гирифтор мешавад? ҳолати равонии инсон албатта муайян мекунад дар баробари он ки омилҳои ҷисмӣ ҳастанд, иҷтимоӣ ҳастанд, омилҳои ирсӣ ҳастанд, боз омилҳои равонӣ ҳастанд ки онҳо ба инсон асари хело зиёд доранд ки дар натиҷа
ҳолати эҳсосӣ вайрон шуда, ҳолати эҳсосӣ сабаби он мешавад ки доруҳои стрессӣ дар майнаи саргармонҳо ҳосил мешаванд. Аз он ҷумла яктаи онро мо метавонем бигӯем ки ин адреналин ҳаст. Адреналин сабаби тангшавии рагҳо ва кори тези дил ва нафаси тез ва тангшавии дигар мушакҳои узвҳои дарунӣ ва аз ин сабаб ин адреналине ки ҳанӯз аз ҳайвонот ба мо боқӣ мондааст, вақте ки ҳаракат кам аст, вақте ки машқҳои ҷисмонӣ кам аст, вақте ки инсон бештар тарзи ҳаёти нодуруст мебарад, он вақт ин адреналин сабаби фишорбаландӣ мешавад. ва агар дар ин ҳолат мо ҳолати эҳсосии ӯро тавонем ором кардан, он вақт мо гуфта метавонем ки инсонро то хеле фоизи зиёд аз ин беморӣ халос карда метавонем. нишонаҳои анаъимин беморӣ чӣ буда метавонанд? Масалан, ман аз куҷо ҳис мекунам ки ба ин беморӣ гирифтор шудам ё фишорам баланд шудааст? нишонаҳои ин бемор ҳаст ки дарди сарчарбзанӣ, дилзанӣ, яъне тез кор кардани дил, нафастангӣ. нишонаҳои асосии бемории фишорбаландӣ. Но ҳамина гуфта гузаштан дар кор аст ки бемории фишорбаландии шараёнӣ кушандаи пинҳонӣ ҳисобида. бемории кушандаи пинҳонӣ аз кадом сабаб? Чунки ин беморӣ дар тани одамизод оҳиста оҳиста пайдо мешавад. Лекин таъсири он, мана ин омилҳои пайдошавиш мумкин баъд аз 5 сол, мумкин баъд аз 10 сол пайдо шавад. Барои ҳамин чен кардани фишори хун баъд аз 40 солагӣ, 35-40 сол ин ҳатмӣ аст. Рафта чен кардан дар кор. Бемор мумкин надонад ки вай гирифтори бемории фишорбаландӣ аллакай шудааст, лекин фишори хунаш баланд шуданаш мумкин. Бемории фишорбаландии шараёнӣ мо миқдори вай дорем ки аз 140 ба 90 зиёдаша мо зиёд ҳисоб мекунем. Аллакай фишорбаландӣ ҳисобида мешавад. Лекин ҳар якта инсон барои худ меъёри ҳамин рақамҳои фишорбаландӣ дорад, фишор дорад. Аз мумкин якта бемор ба 140 ба 90 ин баланд бошад, дигар 120 катиам худаша ноҳаракат ҳис карданаш мумкин. хуб, ҳозир аз шумо хоҳиш мекунем муаллимаи азиз ки фишори яке аз меҳмонҳои моро санҷед ва бигӯед ки дар кадом ҳолат қарор дорад ва чӣ кор бояд кунад. маслиҳатед. марҳамат мекунем. хуб, барои муайян кардани фишор мо аз муаллима Мунаввара Саидинова хоҳиш менамоем ки фишори яке аз меҳмонони моро санҷанд ва шарҳ бидиҳанд ки ӯ дар кадом ҳолат қарор дорад. барои чен кардани фишори хун мо махсус дастгоҳ дорем, номаш тонометр. барои чен кардани фишори хун бемор бояд бемалол шиштагӣ бошад, аз дар даромада як майда дамаша гирифтан пас, баъд мо чен мекунем. вақти чен кардан ба мо ҳар ду дасташ ба чен мекунем ки фарқияташ шуданаш мумкин. хуб, остиное бар мезанем. санҷидани фишори хун аз болои баъзеҳо аз болои курта ҳам месанҷанд. ин дуруст аст? яъне маълум мекунад фишору дар кадом ҳолат буданаша? тунук бошад. хуб, дар як рӯз чанд маротиба мувофиқи қоида бояд фишори хун санҷида шавад? фишори хун хеле ки мо гуфтем аз 35 сола боло дар як рӯз як маротиба, агар дар он ҳолате ки шикоят надошта бошад. агар шикоят дошта бошад, хеле ки муаллима гуфтанд, фишори шараёнӣ аз 140 ба 90, яъне систолики 140, диастолики 90 бошад, дар як моҳ 3-4 маротиба ҳамин хел нишондод бошад, ин аллакай ин бемории фишорбаландӣ мебошад. барои ҳамин мо мониторинг мегӯем. мониторинги фишор бояд гузаронем. дар як рӯз 3-4 маротиба мо метонем. вақте ки ман беморро санҷидам ва ӯ ба фишораш баланд аст,
бояд ман чӣ гуна ба ӯ бигӯям ки фишори ту баланд аст, вай агар масалан каме баланд шудагӣ бошад, вақте ки ман ба ӯ гуфтам маълум аст ки ба вай таъсир мерасонад ба саломатии ӯ. хеле ки мо медонем бемории фишорбаландӣ ин дараҷаҳо дорад. Якум дараҷа ин баландшавии фишор аз 140 ба 90 миллиметр стунҷаи симобӣ мебошад ки дар ин ҳолат мо бояд доруворӣ натиҳем ба бемор. доруворӣ натиҳем. Мо чӣ хеле ки маълим гуфтанд, равоншуносамо инҷа ба мо фақат бояд ёрии психоэмоционалӣ тиҳем ба бемор, истироҳат, оромӣ бояд бошад. Маълима, аллакай шумо кортонро анҷом додед. Хуб дар кадом ҳолат қарор дорад? мо ягон шикоят доред? бале, каме асабӣ мешавам ва сарам дард мекунад. ягон бор шумо фишори хонатона чен карда будед? чанд буд пеш? 130 буд ба фикрам. ҳозир фишори хонашон ҳарду дасташон ба дасти росташон ба 120 ба 80, дасти чапашон 110 ба 70 миллиметри сутунчаи симобӣ. ин барои ин кас аз рӯи вай меёр, аз рӯи меёр. лекин аз гуфти ино ки як бор 130 шудагӣ бошад, ино ҳоли ҷавон ҳастанд. як бор ман маслиҳат медодам ки назди духтур рафта худашона муоина гузаронданашон дар кор. хуб, нафари дуюмро низ бояд муаллима фишори хунашонро санҷанд ки дар кадом ҳолат қарор доранд. зеро ба фикри ман агар ҷавон ҳам бошад фишори хун аз якдигар фарқ мекунанд хеле, ё писар ё духтар бошад. касе ки ба машқи ҷисмонӣ машғул мешавад, яъне аз касе ки машғул намешавад ба фикрам фарқ дорад ё не? тарзи мебарад. машғул бисёртар мешавад, яъне обутоб додани бадан дар меъёр бояд бошад фишори шараёнӣ. касе ки кам ҳаракат, хеле ки гуфтем дар як ҷо шишта дар кор мекунад, вазнашон зиёд мешавад, албатта фишори шараёнишон баланд. яъне ҳангоме ки фишори хун санҷида мешавад бояд бемор ором бошад. тарафи дасти росташон 125 ба 90, тарафи дасти чапашон 120 ба 85. хуб, яъне дар ҳолати хуб қарор доранд. мумкин гуфтанд ки дар ҳолати хуб, чунки ман гузаштагӣ будам ки 140 ба 90 ин аз вай боло аллакай вай мо касалӣ меҳисобем. саломат бошед муаллим азиз, марҳамат ба ҷои худ гузаред. мушкилоте ки дар атрофи зиндагии ӯ мешавад, ин омилест ки иҷтимоӣ метавонад ки фикрҳои инсонро вайрон кунад ва фикрҳои инсон эҳсосро вайрон кунад. эҳсоси масалан асабоние ки дар майнаи сар мешавад, масалан ба монанди норизоятӣ, норизо будан. вақте ки аз чизе норизо ҳаст ва ин дуру дароз давом кунад, ангезиши майнаи сар мешавад, ҳуҷайраҳо ором намешаванд, ба ҳолати боздорӣ намебиянд ва мондашавии ҳуҷайраҳои майнаи сар дида шуда, баъд назорати бадан аз он ҷумла рагҳо ки дар майнаи сар марказе ҳаст ки назорати ҳамон диаметри рагҳоро ба оҳда дорад ва дар ҳолате ки он ба ангезиш нооромӣ ки омад, фишорбаландӣ дида мешавад. ва боз дониста монем ки албатта дар баробари он ки норизоятӣ бошад, асабонӣ, ғазаб, хашм, қаҳр кардан, тарс, зиқ будан, аз касе хафа будан, масалан кинаву нафрат доштан, инҳо ҳамаш метавонанд омилҳое ҳастанд ки сабаби ангезиши майнаи сар шаванд. ва дар ин ҳолат агар сари вақт, чӣ хеле ки муҳтарам ҳамкасби мо гуфтанд, сари вақт агар аз курсҳои махсуси равоншифоӣ гузаранд, он вақт мо метавонем ки пешгирӣ кунем дар оянда ки ба бадан, ба органика, яъне ба сохти ҳуҷайраҳо таъсир нарасонад. хуб, марҳамат. шумо суол доред? бемории фишорбаландӣ метавонад бемории авлодӣ шавад? метавонад авлодӣ бошад, чунки бемории фишорбаландии шариёнӣ дар генҳо навишта шудааст, вале агар инсон шароит надиҳад, ҳамон беморӣ рух намезанад. вале агар инсон имконот диҳад, яъне ки асабонӣ шавад, тарзи ҳаёти носолимро барад, тарсу ҳарос ва ҳар гуна мушкилотҳои дигари зиндагӣ дошта бошад, метавонад ана ҳамин навиштаҷот, ҳамин ген бедор шавад. вале
انسان میتواند که در خونش هم نوشته نشده باشد، ارثیت هم نباشد، ولی از شرایط این بیماری رو در خود بگیرد، از شرایطی که حالت روانی که او قرار دارد. یعنی سلامتی ما بیشتری وقت از خود ما وابسته است. از چی خوردن، چی نوشیدن، در کدام حالت قرار داشتن ما بیشتر وابسته است. خوب، سوالی دیگر؟ هنگام به در آمدن جاغر میتواند فشار خون بلند یا پست شود. در حقیقت در مورد داشتن مثال جای داشتن در بیمار جای داشتن بیماری جاغر خیلی که قید کرده متخصصان عامل های پیدا شوی بیماری فشار بلندی یکی از عامل ها این بیماری اندوکرینی باشد که در حقیقت در مورد جای داشتن بیماری جاغر درجه 2 حتما گرفتاری بیماری فشار بلندی شدن بیمار از امکان دور نیست. بلند میشود. وابستگی داره از سن سال بیمار. در بسیار موارد سن سال تا 18 باشد، تا 18 ساله باشن مثال بیمار باشد میتواند که مثال به پستی آورده رساند، لیکن در مورد سن سال کلان سال باشد بیمار حتما فشار بیمار بلند میشود. بیماری فشار بلندی طبابت دارد و راه طبابتش چگونه است؟ در حقیقت خیلی که من از اولی برنامه متخصصان گوش کردیم و بسیار یک سبب پیش از همه که ما طبابت کنیم بیماری که معالجه کنیم بیماری فشار بلندی را پیش از همه باید که ما راه ندیم که گرفتاری به این مثال بیماری گرفتار شویم. خیلی که گفتن ما پیش از همه پیش از بیمار شدن وقتی ما رعایت کنیم طرز حیاتی سالم خیلی که من متخصصا گفتن. دوم مسئله پرهیزکاری برای مثال کم استفاده بردن خوراک‌های سر روغن یا که نمک آشی کم استفاده بردن نمک آشی بسیارتر مشغول شدن به فعالیت جسمانی میگن یا که بر ورزش بدن بسیارتر مشغول شدن تا آورده رسوندن به بیماری. در مورد که مثال بیمار گرفتار بیماری فشار بلندی شد علاقه خیلی که ما میدونیم بیماری فشار بلندی مثال تقسیم میشه به 4 گروه یک مثال فشار بلندی متعادل میشود درجه 1 درجه 2 درجه 3 درجه 3 میشود. در همین مورد وقتی شهروند مثال یا که بیمار دارای گرفتاری بیماری فشار بلندی باشه